дар рӯзи нахустини чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ оид ба бадминтон миёни ҷавонон рақобатҳои ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. Умедвор мешавем, ки ин мусобиқа аз 11 то 17 август дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе идома мекунад. Тибқи низомнома ду рӯзи аввал танҳо рақобатҳои dastavӣ сурат мегиранд. Дар рӯзи аввал рақобатҳо миёни мунтахабҳои бадминтони Тоҷикистон, Қазоқистон ва Қирғизистон доир шуданд. Бояд гуфт, ки дар ин чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ оид ба бадминтон аз Тоҷикистон ду даста ширкат дорад. Мусобиқа бо иштироки бадминтонбозони то 17 сола аз кишварҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон ва Эрон ҷараён дорад. Мы очень приятно удивлены уровнем организации данного турнира. Спортзал просто на высшем уровне. Все игроки, все тренера и все судьи просто-напросто в диком восторге от данного сооружения. Гостиница тоже радует. Ну и вообще полностью мы очень благодарны Федерации бадминтона Республики Таджикистан, Министерству спорта, всем причастным к организации данного турнира. Все очень классно, все на высшем уровне. Федерация бадминтона Азии разделила всю Азию на 4, если можно так сказать, конфедерации. Значит, это Восточная, Центральная, Западная и Южная Азия. Значит, к нам в Центральную Азию попали Узбекистан, Таджикистан, Кыргызстан, Казахстан, а также Монголия, Иран и Афганистан. По понятным причинам команда Афганистана не может принять участие в данном турнире. Но хочу отметить, что сейчас все команды показывают очень хорошую игру. Я даже пока не могу предварительно сказать, кто завтра завоюет золотые медали. чорабинӣ ба муносибати ҷашни 31-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, мақсад аз он ташвиқу тарғиб ва рушду равнақи варзиш, таъмини оммавияти варзишу солимгардонӣ ва ҳамзамон рушду инкишоф додани намуди бадминтон дар Тоҷикистон маънидод карда мешавад. дар тӯли 12 сол аст ки дар Тоҷикистон якумин бор мусобиқаи бадминтон баргузор мегардад байни 6 давлат: ҷумҳурии Қазоқистон, Узбекистон, Монголия, Қирғизистон ва Эрон. ман мехоҳам ки дар ин мусобиқа ҷои якумро ишғол кунам ва ба ҳамдастонам низ бурдбордиҳо мехоҳам. рақобатҳои dastavӣ ба таври системаи даврӣ сурат гирифта, ғолибон дар рӯзи дуюми рақобатҳо маълум мешавад. дар қуввозмоиҳои dastavӣ мунтахабҳои ин риштаи варзиши Қазоқистон ва Узбекистон довталаб барои ишғоли мақоми аввал маҳсуб меёбанд. Турнир проводится хорошо, хороший турнир, мне нравится. Турнир в целом очень международного класса, турнир хороший. Из сильных соперники тут вот сам же Таджикистан сильный и Узбекистан. Вот завтра играем с Узбекистаном за первое место. дар рӯзи аввали мусобиқа мунтахабҳои бадминтони то 15 сола ва то 17 солаи кишварҳои Узбекистон ва Қазоқистон ду ғалабагӣ ба даст оварда феълан пешсафиро дар даст доранд. бадминтонбозони Тоҷикистон низ дар ду гурӯҳ ҷудо шуда бозиҳои худро анҷом медиҳанд, ки то ба ҳол ғалаба ба даст наоварданд. ёдвор мешавем, ки шурӯъ аз рӯзи 13 август бозиҳои инфиродӣ баргузор мегардад. Тоҷикистон чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ оид ба бадминтонро бори аввал аст, ки мизбонӣ мекунад. барои дар сатҳи баланд доир гардидани ин чорабинӣ тамоми тадбирҳо андешида шуданд ва меҳмонон аз истиқболи гарми тоҷикон ва шароити буду бошту бозӣ қаноатманданд ва умедворем, ки ташкили чунин мусобиқа дар кишвари мо барои рушду инкишоф ва дарёфти истеъдодҳои нав такони ҷиддӣ мебахшад.